дар академияи муҳорибаҳои якҳарбаи Федератсияи Россия 32-мин мусобиқаи бокси касбии ташкилоти варзиши Boxing Promotions баргузор гардид. Дар миёни 26 мujzan варзишгари тоҷик Асрор Воҳидов низ ба ринг баромада ва бо рақиби арманистонии худ рақобати ҷолиб анҷом дод. беҳтарин мujzanҳои кишварҳои Россия, Филиппин, Венесуэла, Қазоқистон, Арманистон, Узбекистон ва Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбург ба ҳам оварда шуданд. мujзани шинохтаи тоҷик қаҳрамони бокси ҷаҳон миёни наврасон Асрор Воҳидов дар ташкилоти баргузоркунандаи мусобиқаҳои бокси ҳирфаӣ Boxing Promotions рақобати навбатии хешро анҷом дод. ҳарифи варзишгари тоҷик мujзани маъруфи Арманистон Давид Аганисян маҳсуб мешуд. ин ду мujзан ки дар вазни 56 килограмм ҳунарнамоӣ мекунанд барои пирӯзӣ талош намуданд ва аз оғози раунди аввал варзишгари тоҷик бартарӣ дошт. ҳамин буд ки дар дақиқаҳои аввали пайти шашум Асрор Воҳидов ҳарифи 28-солаи хешро ба нокаут фиристод. ёдовар мешавем ки барои Асрори 23-сола ин панҷумин набард дар бокси касбӣ маҳсуб мешавад ва аз 5 дидор 3 таашро бо натиҷаи нокаут ба анҷом расонида феълан мujзани шикастнопазир маҳсуб мешавад. По-прежнему непобежденный Асрор Воҳидов!